оғози сафари кории президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон. Сарвари давлат дар ноҳияи Дарвоз майдони ромишгаронро ифтитоҳ намуданд. волидони бемасъулият дар тарбияи фарзанд беш аз 1 миллион сомонӣ ҷаримабандӣ шуданд. имсол тоҷикистонро дар ҷашнвораи 14-уми байналмилалии хайриявӣ дар Москав хонандаи синфи 10-ум муаррифӣ менамояд. арҷгузорӣ ба бунёдкорон. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо ҷараёни тадбирҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-мин солгарди истиқлоли давлатӣ ва суҳбату мулоқот бо сокинон ба вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ташриф оварданд. Сафари кории сарвари давлат дар вилояти Бадахшон аз ноҳияи Дарвоз оғоз ёфт. роҳбари давлат дар ноҳияи Дарвоз нахуст бо ҷараёни корҳои таҷдиду навсозии қитъаи роҳи қалъаи Хумб Ванҷ сарҳади ноҳияи Рӯшон дар доираи лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе-Қулма шинос шуданд. ин қитъаи роҳ 109 километрро дар бар гирифта ҳудуди ноҳияи Дарвоз ва Ванҷро убур мекунад. он аз байни қаторкӯҳҳои Дарвоз гузашта дар миқёси ҷумҳурӣ роҳи душоргузар ба ҳисоб меравад ва солҳои тӯлонии таъмири асосиро надидааст. баъди пурра таҷдиду навсозӣ намудани ин қитъа 16 километр кӯтоҳ гардида дар умум 92,3 километрро ташкил хоҳад дод. бояд гуфт ки раванди корҳои сохтмонӣ дар ин масир зери назорати пайваста қарор дорад ва муҳлати татбиқи лоиҳа 50 моҳро ташкил медиҳад. зимни муаррифии корҳои иҷрошуда дар доираи лоиҳа иттилоъ дода шуд ки то имрӯз беш аз 14 километр корҳои заминӣ ба анҷом расонида шуда дар километри 45-уми роҳ корҳо мувофиқи нақша дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор доранд. роҳсозон сохтмони такядеворҳои оҳну бетонӣ ва сангиро низ дар 7 қитъа идома медиҳанд. корҳои тахту ҳамворкунӣ, васеъкунии роҳ, гузоштани қубурҳои обгузар, сохтмони ҷойборҳои бетонӣ дар ду канори роҳ, бунёди долону пулҳои мошингузар ва дигар иншооти зарурӣ аз рӯи лоиҳа ба роҳ монда шуданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо мутахассисону муҳандисон барои боз ҳам суръат бахшидан ба раванди роҳсозӣ мутобиқ ба стандартҳои байналмилалӣ ба анҷом расонидани корҳои сохтмонӣ ва дар муҳлати муайян гардида мавриди баҳрабардорӣ қарор додани ин қитъа ба масъулон дастуру супоришҳои мушаххас доданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон майдони ромишгаронро бо муҷассамаҳои арбобони санъат ифтитоҳ намуданд. ба хотири гиромидошти хотираи неки шахсони барӯйманди соҳаи фарҳанг ва санъати тоҷик дар даромадгоҳи асосии ноҳияи Дарвоз бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайкараҳои ҳунарманди халқии Тоҷикистон, арбоби санъати тоҷик Ака Шариф Ҷӯраев, ромишгари классики тоҷику форс Борбади Марвазӣ ва ҳунарманди халқии Тоҷикистон Абдулло Назрӣ қомат афрохтанд. муҷассимаи ин чеҳраҳои мондагор бо саҳми соҳибкорони ватанӣ аз тарафи ҳайкалтарошони мумтози тоҷик бо санъати баланди наққошӣ сохта шудааст. бояд гуфт ки Ака Шариф Ҷӯраев ва Абдулло Назрӣ аз зумраи шахсиятҳое мебошанд ки мактаби касбии онҳоро имрӯз фарзандону пайравонашон идома медиҳанд. Ака Шариф Ҷӯраев давомдиҳандаи анъанаҳои санъати мусиқии халқи тоҷик буда суруду таронаҳои эҷод кардааш мондагору вирди забонҳо аст. Борбади Марвазӣ аз ҷумлаи маъруфтарин чеҳраи ҳунари безавори тоҷик аст ки ӯро шоҳи ромишгарон унвон доданд. дар ҳамин ҷо бо иштироки фарзандону пайвандони Ака Шариф Ҷӯраев, Абдулло Назрӣ ва аҳли санъату ҳунари ноҳия барномаи рангини фарҳангӣ аз эҷодиёти ин чеҳраҳои дурахшони санъати асили мусиқии тоҷик пешниҳод шуд. барои нақси қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд наздики 98 000 парвандаи маъмурӣ ба баррасӣ гирифта шуд. дар ин бора раиси суди олии тоҷикистон Шермуҳаммад Шоҳиён зимни нишасти матбуотӣ иттилоъ дод ва афзуд ки шумораи парвандаҳои баррасишуда барои нақси меъёрҳои қонунӣ мазкур нисбати ҳамин давраи соли гузашта 430 адад кам шудааст. Шоҳиён иттилоъ дод ки дар давоми нимсола аз рӯи 88 000 парванда нисбати беш аз 8 000 нафар қарор қабул гардид. дар мавриди чӣ гунагии ҷазо Шоҳиён изҳор дошт ки нисбати қариб 3 000 нафар ҷазои огоҳӣ ва нисбати 5 000 ҷарима татбиқ гардидааст. ҳаҷми ҷаримаҳое ки судҳо нисбати волидони бемасъулият татбиқ карданд наздики 1,2 миллион сомонӣ арзёбӣ гардид. раиси суди олӣ таъкид намуд ки тибқи қонуни асосӣ низ падару модар масъуланд барои таълими фарзанд, инкишофи маънавӣ, ҷисмонӣ ва рӯҳӣ шароит фароҳам оваранд.
дар натиҷаи марҳилаи интихобӣ дар Русия ва 8 давлати иттиҳоди давлатҳои мустақил иштироккунандагони ҷашнвораи 14-уми байналмилалии хайриявӣ муайян гардиданд, ки дар байни онҳо хонандаи синфи 10-уми литсеи филиали донишгоҳи давлатии Москав ба номи Ломоносов дар шаҳри Душанбе Нилуфар Азизоваи 16-сола низ мебошад. дар ин хусус Амид Ховар иттилоъ медиҳад. дар даври интихобӣ Нилуфар Азизова таронаи «Вақте ки ту бовар мекуниро» пешниҳод намуд. ба гуфтаи созмондиҳандагон, ҳунари ӯ аз ҷониби муассис ва илҳомбахши лоиҳа ҳунарпешаи мардумии Русия Диана Гурцкая баҳои баланд гирифт. бояд гуфт, ки санаи 10 октябр дар Москав галаконсерти фестивали «Асои сафед» барпо мегардад. дар он ситораҳои эстрадаи Русия дар як саҳна бо кӯдакону навразони биноияшон суст ҳунарнамоӣ мекунанд. ба нишони арҷгузорӣ ба саҳми бинокорон дар ободии Диёр дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент ба ифтихори рӯзи кормандони соҳаи сохтмон бо иштироки намояндагони ширкатҳои сохтмонӣ ҷамъомад баргузор гардид. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода сохтмончиёнро бо иди касбияшон табрик гуфта аз саҳми бинокорон дар бунёди иншооти гуногун ободу зебо намудани шаҳр ёдовар шуда таъкид намуд, ки ҳоло дар шаҳр 24 ширкати сохтмонӣ ба бунёди хонаҳои баландошона бо марказҳои тиҷорату хидматрасонӣ дигар иншооти таъиноти иҷтимоӣ машғул ҳастанд ва ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди 1000 иншоот пешбинӣ шуда ҳоло дар ҳама минтақаҳои шаҳр сохтмон идома дорад. ба ифтихори ин рӯз як гурӯҳ сохтмончиён ва собиқадорони соҳа бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати шаҳр қадршиносӣ карда шуданд.